ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми муҳоҷир, ҳама каса хубен? Саломатиётон хубай, худо соз бошен. Ирӯз 20 сентябри соли 2024. пешакӣ барои реклама чизе бошад дар WhatsApp ахириш 99-97 фурӯй кунен, реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай. Яга пашка хонаша бепул аренда метиҳад. Як када хона дар кор аз Душанбе до комната квартира аз тарафҳои Корвон Саховат 46 микрорайон, замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе барои шумо, замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор барои шумо, хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор, хона дар ноҳияи Восе, хона дар шаҳри Душанбе, хона дар шаҳри Бохтар. хулас бо дигар хелхонаҳо ҳаста, баъри шумо бо диққат тамошо кунед. дар ҳамон комментара нависен аз куҷо то чанд сума шумо да хона дар кор, навори байна тамошо кунед. барои пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайкҳоро монен, дар канали мо подписатсия кунен, подписатсия. мо дар хонаҳои арзон бисёр рой мекунем, бачаҳо ягончо успеҳ карда мегирем иншоалло. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp Акаи дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумо да билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рой мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акаи далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чакмо. ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба Акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. дӯстони азиз, хонаи иҷоранишинӣ бепул мешинонанд, худшон нестанд, дар Русия қарор доранд. ин хона дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Зайнабод да қарор дорад. сароби 4. фақат оилавӣ қабул мекунем. меган инсонои дар корае ки инсонои хуб бошанд. ҳамин хонамона мисли хонаи худшон нигоҳ кунанд. агар ҳамун тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ бошанд бо хубай мега. ҳамин шахсиятам хел гуфтанд. мақсад касоне ки хонара ба дили пир нигоҳ мекунен, ина марҳамат дар WhatsApp 7135 занг занен. ҳамин шахсият қатъи маслиҳат кунен. хонашона шуморо бепул метан. дӯстон, дар хонашон ина зиндагӣ кунен. худшон дар Русия қарор доранд. мақсад пака хона ҳеч канес мега як кас нигоҳш кунад. занг занен пирсенҷи. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. аз замини фурӯшӣ шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, раҳи поезда қарор доштааст. раҳи поезд 5 сотих замин. дӯстон, як сотихаш $8000. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. ҳамон нафарое ки хоҳиш кардем ки аз Душанбе замини фурӯшӣ монен, як сотихаш $8000. 3114 WhatsApp занг занен. як сотих мехарен, 2 сотих мехарен, чанд сотих мехарен, масъалат ка бигирен. документҳо 100% обсвет дора. хулас занг занен фақат. дӯстон азиз, инамиҷа мақсад ина замини ҳамиқа заминиш фурӯшида. дӯстон азиз, метонен касе дар кор ҳастай омада биненда маслиҳат карда бигирен. дӯстон азиз, мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада квартира дар кораи духонага квартира мега аз территория 46 микрорайон, Корвон, Гипразем 280,000 то 300,000 боша мешава. WhatsApp-мда занг бизанен 2734. касе ки дора нафарое ки мақсад хонаҳои фурӯшӣ дорен, ина марҳамат касе ки фурӯшӣ дорен ҳамин шахсията занг бизанен. 280 то 300,000 сум боша мехарем меган. нафарои доштагӣ ба дили пир аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунем бачакҳо.
мегзарем ба чорумин эълони рӯзамон. хонаи фурӯшӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Ховарон. нархша 420 000 сомонӣ, 9 километр, 3 сотихаҳода қарор дорад. 3 сотих масоат, 4 хона, обши 120 метри квадратӣ. рақамҳои дастӣ 9428, ватсапшон 1304. аз уми канали мо занг занед. мегӯяд ки об дора, свет дора, хонаҳо яташ 14 ба 575. обши ҳамаш мақсад ҳар як хонада. монолит рехтагӣ, лесинса кадагай, мактаб, масҷид дар наздикӣ мақсад қарор дорад. сертифика ва ҳама ҳуҷҷатора мақсад ҳастай. ино ҳам камбуд надора. нашуд масъалаи транспорт, автобус 37, маршруткаи 36 ай пеши хона мегзарад мега. ина хитонбо нашуди хона ватсапшон ёки дастӣ аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен. мисоли намихи хонаи фасони хушрӯ. мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ростӣ бачаҳо бисёр хоҳиш кардан бародар Саудо ТВ замин навор кунен аз Душанбе, аз тарафҳои Ҳисор. мақсад мо ҳамеша ёфтем, баъри шумо пешниҳодш мекунем тамошо кунен. замини фурӯшӣ шаҳри Ҳисор, деҳаи Хуҷа Мучо будааст. 14 сотих масоат, 1 сотихаш 38 000 сомонӣ. 1 сотих 38 000 сомонӣ маслиҳат кард бигирен шавад. рақамҳои дастӣ 6443 ёки ватсап 7718. 1 сотих 38 000. ин замин мобайни қишлоқ дамега ҳама чӣ дора, свет, об, водопровод дар дохили хона. мақсад ҷувора масаи масҷид наздикай. хулас ҷои обод, ҷои зурай. ба ҳамон хотир нархаш камтар қиматай, не ки арзанда ба нархай дӯстон. худтон бояд акақати чахчах кунем ватсапшонда. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, Шарорада қарор дорад. ана ҳамин хона. дӯстон лайкора монен, дар канал подписатсия кардан фаромӯш накунен. фақат аз души баъри шумо Саудо ТВ либои хел меҳната кестай. фақат дастгирии шумо, дастгирии ройгони шумо намерасад дар канал. лайк, подписатсия тамом ҳамин кор мекунен. халос. 3 сотих 4 комната 250 000 сум. рақамҳои дастӣ 65 занг занед. кухни ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, об свет ҳастай, документҳо 100%, калидор ҳастай, 2 баня дора, ошхона дора. хулас фикр мекунем ки хона ба талабот ҷавобгӯ ҳаст дӯстон. ремонти хона хуби замонавӣ фасон. фақат худтон бо занг зада чахчах карда бигирен шавад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пеши автовокзалда қарор доштааст. ана ҳамин хона. Саудо ТВ да 37 000 бовар кард подписатсия кардага бачаҳои азиз. мақсад ки роимон мекунанд, бовар мекунанд ки ино савдо мешаванд. аввал ба дастгирии шумо пешравии кори мо дӯстон. 280 000 сум, 2 комната, 4 сотих масоат. рақамҳои дастӣ +1 996 ёки Тоҷикистон 985. ҳозир занг занед. об свет ҳаст, мактаб, беморхона, аптека ҳастай мега. ремонти хона мебинен чӣ хела ми ё на. деҳа шаҳри Бохтар пеши автовокзал. об дар хона качайка. маълумоти пурра оиди хона хитон бо дӯстон занг занед. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи восеъ кӯчаи Умари Хайём. 3 комната масоати 4 сотихаи калон. ба кирпичи пухта хонара бардоштиянд. 239 900 сум нархи хона. рақамҳои ватсап 0600 ҳозир занг занен. аз уми канали мо фақат муроҷиат кунед, бо арзонтон мекунад. хона мега аз 3 ҳуҷра иборат аст. ҳамом дора, ошхона дора. замини назди ҳавлигиш мега 4 сотих. хонара бо хишти пухта бо мақсад проекти хуби замонавӣ бардоштагиянд. ина марама бо худотон дар сурат чизе ки мебинед ҳамияй. хулас касе ки ҳамин замина ҳамин хонара мехарад дар ватсап 0600 ҳозир занг занед дӯстон азиз. ирӯза навори Саудо ТВ дӯстон ба 8 дона хона тамом шид. фикр мекунам ки навор маъқул шид. дар ҳамун комментария хоҳиш ҳаматон фикротонро нависен.
ҳама каса чортагӣ панҷтагӣ комментария фасон кунен, лайкора монен. Навора нафарое ки хонахар ҳастанд, заминхар ҳастанд, роишон кунен дӯстотонда, бародаротонда, апау хоруда. Иншоалло ваён соҳиби ҳамин хонаҳо, заминҳо мешаванд. Хулас нашоти заминҳои фурӯшӣ, нашоти хонаи аренда бепул хатон бо муроҷиат кунен. Зиндаву сарбаланд бошед. Навори баъдинара бо далши тамошо кардан гирен. Фақат ба пеш ад души дастгирӣ.